Ассалому алейкум дӯстони азизи ман. Иншоалло ки ҳама каса хуб ҳастен. Рӯзу рӯзгоратон ба хайру шодӣ боша. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман обуна шудестен, шуморо ҳам хуш омаден дӯстони азизон. Иҷода боша тарзи ду намуд салат нишон додагиёму баъд гӯштбирён тайёр кардагиём. Ин меҳмондорим боша о влогумда гуфта будум ку якта подписчикум ай Россия омадаги буд. Барои ҳамун меҳмондорӣ кардагиём. Иҷода боша инами хӯришое ки пешкаш мекунам барои ҳамун меҳмонум буд. Марҳамат тамошо кунен. Хай аввал гӯштбирён кардагӣ будум. Гӯштбирёна андохтум, хай буғ карда мондум, баъд салатҳоя тайёр кардам. Барои гӯштбирён бошад гӯшти гов андохтагиём, пиёз, помидор, болгарскию, намак дар кораи. Ин инҷа хай нишон додагиём, тамошо кунен. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барое ки канали маро тамошо мекунен, комментариҳои хубтонро менависен, дуоҳои беҳтарин мекунен. Мегӯянд ку одамизод бо дуо месабзад. Ҳар як дуои шумо барои мо хурдоваро, барои мо як давлатае, бовар кунед, бо дуои шумо месабзем. Баъд якта апаҷоне ки дигар давлат омадагӣ буден, хонатон маро талбиден. Рости шавҳарам иҷозат надода буданд. Апаи Саёҳатҷон, ай ман хафа нашавед. Иншоалло бо идоф ки омаден насиб, иншоалло худо хоҳад соғ саломат бошум, ҳатман хонатон мерам апаҷон. Хай ҳаво гармтар ки буд, камтар саломатӣ мара неистада, ҳавои гарм гаштан мумкин не. Апаҷон ба ҳамн хотир шавҳарам иҷозат надоданд хонатон. Иншоалло худо хоҳад бо мерем рафту омад мекунем апаҷони азизам. Ҳазор раҳмати калон ки мара қадр карден, хонатон файрод карден апаҷон, ҳазор раҳмат. Ба подписчико чӣ гуфтаниём? Ман шукр мекунам ки ин қадар подписчикои беҳтарин дорам. Канали маро тамошо мекунен, канали маро интихоб карден, қадр мекунен. Ай ҳамаи шумо миннатдорам, ҳаматонро дӯст медорам аз барои Аллоҳ. Бовар кунем қатъи ҳамаи шумо ман омӯхта шудагиём. Ин иҷода боша гӯшта бирён кардам, сирхак шуд, ай болош пиёз андохтагиём. Пиёзам мемонем камтар мезирба. Баъд зирбонданаш ай болош помидор болгарский меандозем, камакак меиста, баъд кришкаи дега мепӯшонем. Об намеандозем, ҳамхе хушрӯ худаш мепазад. Газа паст карда мемонем, сочни об дорак мепазада. Ина иҷа бинен худаш об бировардак. Ҳамин оби помидору болгарский пиёз хушрӯ карда биромад. Як бор дига мекобуму бо кришкаи дега мемонум. Баъд газа паст мемонум ба 2 соат боре бовар кунед мондагим ранги тушонка пухтагиайда. Ҳамха хушрӯ мулоим пухтагия ки. Баъд влоге ки охир монда будам, нависдагӣ будам ки барои подписчикум ай ғариби хай омадагӣ будам. Баъд бисёри духтаракон навистен ки шумо подписчикотона ин қадар иззату ҳурмат мекардед, қа зиёфат додед, моям хонаи шумо мерем. Гап неста хоҳарҷонои ман, апаҷонои ман, биёен ҳама вақт дарвозаи ман барои дӯстони ман бозае. Ин қадар суханҳои хуба барои ман менависен. Ман ҳама вақт шуморо кӯшиш мекунам ки меҳмондорӣ кунам. Насиб иншоалло кӯҳ ба кӯҳ намерасад, одам ба одам мерасад мегӯянд. Ҳамин подписчикои беҳтарине ки суханҳои беҳтарин мегӯянд, ҳама вақт барои шумо ман дарвоза маҳӯй мемонам. Ина гӯштбирёни ман кардагӣ тайёр шуд. Чӣ қадар мулоим пухтагӣ буд, ширадор буд. Хай вақте ки меҳмон омад, дига навор карда натонистим. Ина инҷода дастархонда мондагия як парашта дӯстони азизи ман. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода боша ширкати Атомира ба шумо тавсия додестам. Ин хоҳарак ки мо кор мекунад, шуморо ба кор даъват мекунад. Дар ширкати Атомӣ беҳтарин корай, беҳтарин маҳсулотҳо ҳастанд. Шумо аз вайнтон намеғалтен, хариди калон намекунед. Фақат дар як сол як маротиба чанд қайкида ки хоҳен харид мекунед. 100 сомай, 200 сомай барои хитон харид мекунед. Бал ҷамъ меша, балҳои шуморо ба ойлики калон мебарад. Ҳозир боша занҳои тоҷики худмон анаку кора сар кардан Тоҷикистонда ки ҳуи шидагиян бисёри бад регистратсия кардестиян. Ҳар як реклама меомада 2 5 7 одам рафтестай. Духтарако хирсандан кор кардестиян. Як бор шанси хитона санҷен. Регистратсия кунен, хоҳен кор кунен, нахоҳен кор накунен. Ягон бор заказ карданӣ бошен, бор заказ кунен. Вақти регистратсия мешен, кор осон аст. Шахсоне ки кор кардан мехоҳен ба рақамҳои рӯи экран будан нависен. Марҳамат. пул кор кардан осон аст, ба шарте ки сабр дошта бошӣ. ана мехе пулҳои калон хоҳен. фақат ширкати мо метиҳад. ин хеле пули калона занҳои хонашинда. лекин дар аввалш сразу шумо ин хеле пули калон кор намекунед духтаро. аввал бояд шумо ҳаракат кунед, команда бисозем, бизнеси худтонро айнон сар кунед. и оҳиста оҳиста ана мехели пулҳои калонда буброед. агар хоҳен ана мехели пули калонда буброед, ма да ватсап да нависен, ма кор кардана шумо да ёд метиҳам. Иҷода боша 2 намуд салат тайёр кардагӣ будам.
хай ҳамаша навор кардагӣ нестам, камак хай навор кардагиам мефаҳмонам. Ягон рӯз насиб иншоаллоҳ салатҳои якта нишон метиҳам. Инҷа хай бодирингчине ки рафтам боз ҳавасам кард. Кам баҳри шумо навор кардагиам. Бовар кунед 1 моҳ шуд, 1 моҳ зиёд шуд. Ай бозор на помидор мехарам, на бодиринг мехарам, на болгар. Хулас ҳама чи дар гаротам ҳастай. Инам хай чинда салат мекунем барои хӯрок пухтан. Ҳамашро истифода мебарем да. Инҷа хай болои ҳами бодирингҳо да ва дарахти зардолия бисёри бад рехтаги. Тагои ҳамҷада пурри зардолия хай. Инамҷа хай бодирингакҳои мара бинед чиқар машоаллоҳ шудагия. Имрӯз насиб иншоаллоҳ 2 банкаак маҳкам мекунам. Хай бо ягон наворам да нишон метиҳам дӯстони азизам. Меҳнати худи одам чихе барои одам азиза. Чихе бо хиёл мекунам ҳами бодиринг, ҳами мева, ҳами сабзавоти хонат ку беҳад ба мазза мебия вақте ки худат меҳнат кунӣ. Ака дигарое ки намедонам бовар кунед худам ҳам хелам. Ин ҳами хай бодиринг чиндум, помидор чиндум. Ба овардам хай салат кардагиам. Ҳами салатам камтар нишон додагиам. Тамошо кунед. Ина иҷада боша маҳсулотҳои салата гӯштиша бирён карда истем. Инҷа гӯшти мурғай салонка реза мекунему хушрӯ карда бирён мекунем барои 1 намуд салат. Барои дигар намуд салат бошад чоркунҷа реза кардагиам. Маҳсулоти салат бошад 1 намудаш боимҷон катия, гӯшти мурғ, помидор, бодиринг, укроби чеснок дар курай. Ина ин намудаш бошад чоркунҷа реза кардагиам. Гӯшти мурға ин салат бошад фунчоза, кати фунчоза якҷоя. Гӯшти мурғай, фунчоза, сабзӣ, бодиринг, болгарский дар корай, укроп дар кораю чеснок дар корай. Ина иҷа боша боимҷона пӯст мекунем. Баъд чоркунҷа реза мекунам. Дар намакоб тар кардагиам. Фунчоза боша тайёр карда мондагиам. Уже тар кардагиам дар оби ҷӯш тайёр шудагия. Иҷа 2 салат ки тайёр кардам. Ҳамаша тез-тезак хай тайёр карда гирифтум. Ина иҷа боша деги гӯшбирёнам ҷӯшида истай хай дам партофтагиам, буғ партофтагиам. Иҷа боша инаи салата чизоша бирён кардам маҳсулотоша. Ина як салат ма гуфтум ку чи дар кора. Ина дуюм салатам иҷа хай самбуса кардагиам. Хулас ҳама чия дар рӯз успет кардагиам барои подписчики азизам да. Вақте ки ҳами подписчикам занг зад ки апаҷон пага хонатон мерем, бовар кунед ҳам хурсанд шудам ки ин қадар подписчикҳо мара дӯст медоштанд, ин қадар мара қадр мекарданд ки хонаи ман омаданд. Ин ҳами 2 салата насиб иншоаллоҳ як рӯз ба ҳазир тайёр мекунам. Хай салати фунчоза дар каналам ҳастай. Неки салати ки боимҷон кати тайёр кардагиам вай крахмал дора. Бовар кунед ҳам хе ба мазза мебия ки ман як рӯз рецептша ба ҳазир мемонам. Шумо гирен тайёр кунед, бо мада раҳмат мегӯем. ҳами подписчики хонам омадагӣ ин шогирдак майда вақте ки дар Россия буд навори пешинам да гуфтум ку дар Россия буд бисёри пухтупазои хай мегуфтум ёд гирифтай. Бо омад мега апаҷон иқа салат ба мазза омада, ҳами салатотун мега беҳад ба мазза омадагӣ. Гуфтум хай насиб рав ҷобаҷоша бо билет доранда бо меран ҷобаҷо мешаванд. Хай бо ҳам хай давоми рецептҳо ма гап мезанам. Ман кӯшиш мекунам ки ягон секрет мақсад байни ҳами ману байни подписчиком набошад. Чизе ки мемонам дар ҳама влогом гап мезанам ку апаҷону хоҳарҷоно ягон рецепти ман паноҳӣ нестай. Чизе ки ҳастай ман барои шумо нишон метиҳам. Вақте ки мақсад вақт дошта бошам ба ҳазир нишон метиҳам да апаҷону хоҳарҷонои ман. Барои ҳама меҳнатакҳои мара қадр кунед, подписатсия кунед, лайк монед, обуначиҳои марам хай зиёд шава. Манам хурсанд шавам тез видеои нав баҳри шумо монам дӯстони азизи ман. Ин иҷада бинед чихел салати бо лаззата. Ин ҳами боимҷон кати тайёр шудагия. Бовар кунед ҳам хай боимҷонош ба мазза омадагия ки хай иҷадам навора ба анҷом мерасонам дӯстони азизи ман. Худо нигаҳбони мо ва шумо бошад. Дар паноҳи Аллоҳ бошед.